Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи нокаутиҷӣ қарор доред. Дар видеоролики имрӯза дар бораи Суханхои Сарварджон Хамидов ва Табрикоти ҷанговарон дар ҷанги Сарварджон Хамидов гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайк ҳазер кунем, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Дирӯз дар турнири навбатии UFC Warriors 24 ки дар шаҳри Абу-Даби баргузор гардид, ҷанговари тоҷик аз клуби Тим Стрела бародари мо Сарварджон Хамидов иштирок кард ва бо қарори 11 доварон бар рақиби кореягии худ Суи Янгю ғалабаро ба даст овард. Пас аз муҳориба ҷанговари моро ҳама дар шабакаҳои иҷтимоии Инстаграм табрик карданд. Аз ҷумла мураббии Шараф Давлат Муродов, Тарас Кияшко чунин нависонд: табрик бо ин ғалаба. Гусейн 57 ки бо Сарвар дар як ҷо машқу тамрин мекунанд чунин нависонд: аз таҳти дил табрик мекунам бо ғалабаи омма. Самандар Муродов низ бо табрикоти худ сафи табриккунандагонро пур кард: табрик ака. Далер Амри низ чунин нависонд: табрикоти маро қабул кун Сарвар. Насли нав. Журналисти тоҷик Баҳриддин Ҷалолов пас аз набар бо Сарвар ба таври пахши мустақим ҳамсӯҳбат шуданд. Навори пахши мустақим дар шабакаи дуюми мо аллакай ҳаст. ҳатман дар омада тамошо кунед. Комил МУРОДОВ, президенти греплинги Тоҷикистони Сарварро табрик кард. Шараф Давлат Муродов ки дар бари Сарварҷон буд ва дар ин набар сониясанҷи Сарвар буд, ӯ низ табрик кард. Сутки наши. Репсарои тоҷик Мастер Исмаил, ҷанговари рус Алексей Махно, боз як паҳлавон моро шод кард. Анис Чиллаев. Пас аз ин қадар табрикотҳо биёин акнун миннатдории Сарвар Ҳомидовро тамошо мекунем. Ассаламу алейкум всем братьям, всем просто, все, кто пишет. Огромная благодарность за вашу поддержку, огромная благодарность за слова поддержки. Очень много слов поздравлений приходит в директ, не успеваю отвечать, кому не успеваю. Азору Амад, спасибо большое за слова поздравления, очень рад. Иншаллах, по возможности много слов поздравлений приходит в директ, не успеваю отвечать, кому не успеваю. Азору Амад, спасибо большое за слова поздравления, очень рад. Иншаллах, по возможности. Хуб дӯстон, бо ин ғалаба аввало аз номи шабакаи нокаутиҷӣ ва аз номи коргарони нокаутиҷӣ Сарварро бо ин ғалаба табрику муборакбод гуфта ба қуллаҳои баланди варзиш расиданро орзумандем. Бигзор ҳамеша дар ҳама набардҳои худ бо хости худо дастболо бошӣ ва мо мухлисон ва бародарони худро шоду хурсанд гардонем. Дӯстон, ҳар яктаи шумо низ Сарвар дар зери ҳамин видео дар комментария табрик кунед. Ман ҳамаша мехонам ва беҳтариноша дар видеои навбатӣ пешкаши тамошобинон мегардонам. Ва дӯстон, касоне ки ин ҷанга тамошо накардаянд, метонем бо ссилкаи дар описания буда дар омада тамошо кунед. ё ин ки дар ссилкаи дар болои экран пайдо шуда зер карда тамошо кунед. Ба шабакаи мо обуна шавед. худтонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. Ман бошам айпаси видеои навбатӣ мешавам. То видеоролики навбатӣ, саломату сарбаланд бошед.